иштирок дар ҷоми ҷаҳон орзуи қариб ҳар як бозингар ба ҳисоб меравад. саҳнаи дурахшиши беҳтарин бозингарони сайёра инҷо сурат мегирад. масалан, Левандовскиро бинед, ки баъди голи якумаш хушбахттарин одам гашт. ана маънои бузурги ҷоми ҷаҳон. мусобиқа дар Қатар тамоман шакли дигар дошт ва аз мизбон гаштанаш дар соли 2010 муҷарои зиёде ба бор овард. фишор болои ситораҳои футболӣ зиёд ба чашм мерасид ва шароит дар Қатар инро дучанд месохт. баъзе мунтахабҳо ба баргузории мусобиқа норозигӣ баён карданд, вале аксарият аз ин чиз худдорӣ намуданд. пас биёед бинем, ки футболбозони калидӣ аз Қатар ва мунтахаби он чиҳо диданд ва киҳо чӣ суханонро гуфтанд. ҳаводорони футбол, имрӯз даври якашфиналии ҷоми ҷаҳон оғоз мешавад. нахост мунтахаби Нидерландия бо Амрико вохӯрӣ анҷом дода, баъдан Аргентина бо Австралия рақобат мекунад. ҳеҷ кадоме аз мунтахабҳо дигар ҳаққи иштибоҳ карданро надоранд. тамошои ин ва дигар рақобатҳои ҷоми ҷаҳонро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди таҷфут. силкаи зарури дар комментария. ба ҳама муваффақият. то ин мо ҳар гуна шикоятҳо ва норозигиҳо оиди Қатар дар ҷараёни мусобиқа шунидем. баъзеҳо шояд ҳақ бошанд, вале аксарият беасос сухан мегӯянд. аксари норозигиҳо дар бораи ҳуқуқи инсон гуфта мешуд. ин махфӣ нест, ки баъди эълон шудани мизбони Қатар ва ҳатто имрӯз ин давлат кишвари футболӣ нест. ин маънои онро дорад, ки онҳо камбудиҳо дар бунёди варзишгоҳҳо, меҳмонхонаҳо ва ҳатто роҳҳо доштанд. қатариҳо дар муддати 12 сол тамоман шароитҳои дигаргунро фароҳам сохтанд, ки дар асл тақрибан 10 солаҳо талаб мекард. дар Қатар 7 варзишгоҳи нав, фурудгоҳи нав, метро, роҳҳо ва тақрибан 100 меҳмонхонаи нав бунёд шуданд. ҳамааш майли онҳо як шаҳри алоҳида барои мусобиқа сохтанд. шаҳри Лусайл, ҷое ки финал баргузор мешавад. фикр карданашдаҳшат аст. барои иҷрои ин корҳо албатта коргар лозим буд, ки масъалаи ҳуқуқи инсон инҷо пайдо мешавад. феврали 2021 хабаре баромад, ки 6500 коргарон аз Индия, Покистон, Непал, Бангладеш ва Шри-Ланка дар рафти сохмонҳо фавтиданд. ин шумора дар сафоратҳои давлатҳои дар Қатар буда гуфта шуда буд. чӣ хеле шумо огаҳӣ пайдо кардед? ин чизе аст, ки Қатар аз гуфтанаш худдорӣ намуд, то ягон гуна санксия болояш бор нашавад. баъди ин гуна тайёр шудани мизбон албатта ки беталафот шуданаш ғайриоддӣ мешуд. Бруно Фернандес оиди ин масъала ҳарф зада фикрашро баён дошт. ӯ ҳуқуқи инсонро дар омодабинии Қатар критика карда гуфт, ки мо оиди омодагиҳои ба ҷоми ҷаҳон хабар дорем, ҳамчунин оиди онҳое ки дар сохтмон ҷони худро аз даст доданд. албатта аз ин чиз мо нороҳат ҳастем. паёми содда аз бозингари Португалӣ. мураббии номдор Юрген Клоп низ худдорӣ карда натавонист. фикр кунед, сохтани варзишгоҳ дар Қатар кори осон нест, чунки сохмон дар тобистон гузаронида мешавад. дар ҳарорати 50 дараҷа дар берун кор кардан тамоман ғайриимкон аст ва хатар дорад. ӯро барои гуфтаҳояш танқид карданд, вале дар ҳақиқат кор дар шароити саҳро душвор аст. мо умедворем ҷоми ҷаҳон ба хубӣ анҷом меёбад, вале агар гунаҳкоре бошад, ҳатман ҷазои худро мегирад. мушкили дигар ин ҷамъияти LGBT барои аврупоиҳо буд, ки Қатар албатта ки иҷозаи ҳамҷинсгароиро намедиҳад ва ҳақ ҳам дорад. ин кор дар Қатар ҷиноят аст ва то 3 сол зиндон талаб мекунад. ба ҳамин хотир ин гуна аҳмақон дилу гурдае ба Қатарравиро накарданд ва шояд сабаб шуд, ки шумораи ин гуна одамон зиёд нашавад. албатта ба ин чиз аксар кишварҳо норозигӣ баён карданд, вале вақте гап сари қоидаҳои динӣ меравад, ҳама сархам бояд риоя кунанд ва садои баланд накунанд. барои дастгирии ин ҷамъият 9 мунтахаб ба мисоли Англия ва Уэльс мехостанд бо парчами онҳо ба навиштаҷоти One Love ба майдон бароянд, яъне капитанҳо мехостанд бо он дастбанд бароянд. Гарет Бейл бори оиди ин масъала сухан ронда пуштибонӣ кардан хост. ӯ гуфт, ки мо ҳамаро дастгирӣ мекунем ва барои дастгириашон дастбанд хоҳем пӯшед, то ин масъаларо ҳал намоем. Ҳарри Кен бошад бо пӯшидани ин дастбанд ҳама гуна таҳримҳоро болои худ медид, агар ин корашро амалӣ мекард. аз ҳама ҷазои сабуктарин ин корти зард гирифтанашон аз ҷониби довар мешуд. вақте ба ҷои меҳмон мешавӣ, чизе ки дар дастархон аст онро мехӯрӣ, на оне ки дилат мекашад. агар фифа ин корро сахт намегирифт, фикр кунед, ки ин аблаҳон чӣ корҳое намекарданд. қарор қабул шуд, ки касе агар дастгирӣ кунад, аз ҳаққи иштирок дар мусобиқа маҳрум мешавад. яке аз онҳо ҳимоятгари Белгия Ян Вертонген буд.
иштирок дар мусобиқа маро тарсон. Ман намедонистам ки инҷо иштирок мекунам ё не. Ба назар чунин мерасид ки моро контрол мекунанд. ин бачаам аъзои LGBT буд чӣ бало? Хулоса, баъзеҳо бо тарс гап заданду баъзеи онҳо аз вайрон кардани қоидаҳо тарсиданд. Агар дар дигар масъалаҳо Қатар дар ҳақиқат гунаҳгор бошад, вале дар масъалаи охирин ҳақ ба ҷониби онҳост. Бигзор оиди канали мо ҳам футболбозон интервю дода танқид кунанд, вале мо низ он ҷамъиятро қабул надорем. Ба ҳамин тамом то наворҳои баъди тансият бимонед дӯстон.